ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Аммо пеш аз оғози навор ҳамаи шуморо бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯем. Дар ин моҳи бузург ба ҳамаи шумо тансиҳатӣ ва бурдборӣ таманно менамоем. Бигзор ки ин моҳи бузург ба хонадони ҳар яки шумо хушиву хурсандӣ ва файзу баракати зиёд орад. Моҳи шарифи Рамазон муборак, дӯстони азиз. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи гуфт ки муҳориба зидди Рафаэл Физиев ба ӯ чӣ медиҳад. Биёед суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. Ма бо Ислам Махачев ҷангидан мехоҳам. Ӯ ҳозир чемпион аст ва мо дидем ки чӣ гуна дастин порие ки ма ӯро шикаст дода будем соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуд. Чарлз Оливера аз ман пештар аст, лекин ӯ дар Ислам Махачев аллакай бойдодагӣ аст. Арманд Сарукян дар лаҳзаи охир аз муҳориба даст кашид ва шанси худро аз даст дод. Топурия ба вазни сабук баромад, аммо Махачев гуфт ки ӯ бояд дар аввал бо ягон ҷангори вазни сабук ҷангад. Барои ҳамин довталабон на он қадар зиёданд ва бо ғалабаи калон, бо ғалабаи фаврӣ онҳо бояд ки маро ҳамчун довталаб ба назар гиранд. Ман ягон вақт бо Ислам ҷангидагӣ нестам ва умеди ҷангидан дорум, гуфтааст Гейҷи. Ногуфта намонад ки Ҷастин Гейҷиро аллакай шаби 8 ба 9 март дар турнири UFC 313 муҳориба зидди Рафаэл Физиев интизор аст. Az аввал рақиби Гейҷи бояд ки Дэн Хукер мешуд, аммо ӯ осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид. Ана оиди Махачев бошад. Пас шаби гузашта Дэн Хукер ва Александр Волкановский дар интервю гуфтанд ки рақиби навбатии ӯ ҳамватани онҳо Ҷек Дела Маддалена шуда метавонад. Биёед суханҳои онҳоро гӯш мекунем. Чемпионҳо доимо бояд ки ба дигар вазн бароянд. Боварӣ дорам ки Махачев ин корро мекунад. Ҷек Дела Маддалена Билол Муҳаммадро шикаст медиҳад ва мо 100% муҳорибаи Маддалена зидди Махачевро барои камарбанди вазни нимёна мебинем, гуфтааст Хукер. ҳозир дар UFC бисёр корҳои муҳим рухдода истодааст. Масалан, корҳои рухдода бо Билол Муҳаммад. Агар ки Ҷек Дела Маддалена Билол Муҳаммадро шикаст диҳад, Ислам Махачев ба вазни нимёна мебарояд. Биёед ҳақиқатро мегӯем. Ислам дарҳол ба вазни нимёна мебарояд, гуфтааст Волк. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳамин гуна аст. Айни замон Ислам бо чемпиони вазни нимёна Билол Муҳаммад ҷангидан намехоҳад, чунки онҳо дӯстанд. Лекин агар ки Маддалена ғолиб шавад, пас Ислам аниқ ки бо ӯ ҷангидан мехоҳад. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Маддалена рӯзи 11 май дар турнири UFC 315 баргузор мегардад ва худи Маддалена боварӣ дорад ки чемпионро ба осонӣ шикаст медиҳад. Ма ба осонӣ ӯро шикаст медиҳам. Ма шубҳа надорам ки ӯро фавран шикаст медиҳам. Ин беҳтарин кор мешавад. Чемпионии худро бо ғалабаи фаврӣ оғоз кардан. Ма аз ӯ дида дақиқтарам. Зарбаи нокаутии ман аз ӯ дида зуртар аст ва рӯҳан ма аз ӯ дида сахтарам. Ин имконияти калон аст ва ма 10 ҳафта дорам то ин ки малакаҳои худро барои ин ҷанг боз ҳам хубтар омода кунам. Бесаброна ин муҳорибаро интизорам, гуфтааст Маддалена. Ва дӯстон, аз аввал бояд ки рақиби Билол Муҳаммад Шавқат Раҳмонов мешуд, лекин ӯ осеб гирифт ва чунин имкониятро ба Ҷек Дела Маддалена доданд. Айни замон Маддалена дар рейтинги вазни нимёна UFC дар ҷои 4 қарор дорад ва барои ӯ ин муҳориба дар ҳақиқат имконияти калон аст. Ба фикри шумо дӯстон, Маддалена Билол Муҳаммадро шикаст дода чемпиони нав мешавад ё ин ки Муҳаммад ӯро манъ мекунад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.